Салом алейкум бародаро, дар видео оиди схемаи мошенникӣ дар криптовалюта гап мезанем, ки кадом роҳҳои схемаи мошенникӣ дар криптовалюта ҳастанд ва чӣ хел фреб мекунанд новичокоро, также профессионалоро, одамое ки опыт доранд дар криптовалюта фребшон мекунанд ба воситаи ин схемаҳо. Мо дар видео дар бораи самии популярнашон гап мезанем ва также мерем то уровни профессионалии, яъне мошенникҳое ки истифода мебаранд барои даже профессионалоро фреб кардан. Так нигоҳ кунед бародаро, якумш ки мошенникҳо хол нестанд. Мошенникҳо постоянно дар фикри чиянд? Дар фикри фреб кардананд. Дар фикри ҳастанд ки постоянно фреб кунанд, роҳҳои навшон меёванд. Ин роҳҳо шумо изучат кунед, следующий роҳи дигаршон мегиранд. Барои ҳам қадар постоянно роҳҳоеро мекунанд ки чикор кунанд, моро фреб кунанд ва сумои моро бигиранд. Нигоҳ кунед, ай ҳама чизи популяр, ай ҳама чизе ки часто фреб мекунанд одаморо, иамия шумо бояд инро бидонед. Одами нормалӣ дар шумо наменависад. Фақат мошенник дар шумо менависад ба маъное ки шумо чикор кунед, сум кор кунед как будто. Не ки дар асл одами ки сум дар коре ҳамо худаш менависад. Яъне ки дар шумо мошенник менависад. Мисол ма допустим курс мефурӯшам ё ки мисол группаи сигнал дорам, дига ма ягон каси шумо да навистагим ки масалан бародар ма фалон курс дорам бидро бихар. Не, ягон одами нормалӣ дар шумо наменависад. Фақат мошенникҳо менависанд дар шумо первую очередь. Дар худатон бигиред, касе ки дар шумо менависад первую очередь, значит ки вай дар шумо ягон фоида дар кори шумо данева. Фоидаи шумо дар ҳам одам дар коре ки дар шумо менависад, вақт сарф мекунад. Амихасе бародаро, ана бица дар худатон бигиред, якм роҳш дар худатон бигиред ки ин мошенник дар шумо менависад. Касе ки дар шумо менависад, значит ки ягон полза ай шумо давай дар коре, именно суми шумо давай дар коре. В общем, ка биёем бибинем ашоти схемаҳои мошенникӣ. Якмаш и бародаро отравлени адрес мегам, отравлени адреса. И адресҳое ки шумо допустим дар биржа дар ҷо сумрӯӣ мекунед, деюм бора повторно ягон вақт шумо адреси именно ҳамун адрес ки мисол биржа рӯи кена историёто надоред, нагиренш повторно сумаш рӯи накунена, хубаш ки бидроен адреси биржа хча ай первый источник пилот кунем, баъд сум рӯй кунем. Ё ки дар заметкаи телефонтон метавонем адреси ки часто мисол рӯй мекунем, ҳамунҷо дар заметкаи телефонтон партиён ҳамунҷо бигирем, чикор кунем, сум рӯй кунем. Ва дар ҳамин ҷиҳати дига хуш мекунем, ки шумо суми калон рӯй мекунем, ягон сет қатъиясият ба ясети дига ҳаракат кунем бародаро ки аввал допустим мегӯям шумо $15,000 ё ки $30,000 сум рӯй карданед, шумо ҳаракат кунед ки аввал якм бор пробни ягон $5-10 дам одам рӯй кунед ё ки дар мисол адрес рӯй кунед. Агар ки сум рафт расид ҳама қоида шид, баъдам метавонад ки суми калон рӯй кунед. Барои ки ма дар нигам навистаг як кас $750 рӯй мекунад, сета хато мекунад бародаро. Ин мешавад, любой кас ошибка мекунад. Так что ина дар хотиртон бигиред, ҳаракат кунед ки адреса правильно пилот кунед ва правильно сума рӯй кунед. Дуюм чиз, барои ки шумо дар мошенникӣ нағалтен, и вақте ки дар IDO, дар IPO, дар ҳар гуна бозиё чизе ки шумо мисол таплокҳое ки ҳастанд дани момент, шумо видеоро агар тамошо дошта бошед, мисол дани момент, ин видео дар моҳи сентябри 2024 таплокҳо дани момент топанд. Мисол 1 сол пас уже чизе мода мерава, ранги ки пеш NFT буд, дига чиз будан, ин чизе мода мерава, явна трендаш мезгара, ай мода мерава, дига чиз мебурянд модада ва дани момент мисол ҳами шумо IDO, IPO, мисол Testnet, Jumpstart, Kickstart, дига чизо иштирок мекунед. ҳаракат кунед ки вақти кошелек пайваст мекунед, любой ами IDO чизе ки ҳаст, ҳаракат кунед ки шумо именно кошелектон пайваст кунед ки дар ҷо сум ягон чи набоша, именно пустой кошелек боша ки шумо вақте ки пайваст кардани мешавед метавонед ки через леви источникҳо шумо бидроед. Мисол чӣ хел метавонед бидроед? Допустим шумо вақте ки дар як чи иштирок карданед, мисол ягон бози ягон чида, шумо бидроед дар Google менависед, мисол фалон проект, мисол ма IDO-да участвовать карданем. Вақте ки медроед IDO-да участвовать мекунем, мега ки адрес кошелектон мисали кошелек менависем, мебинед ки сумута снимат кард. Мошенникҳо чӣ хел истифода мебаранд схемаро дар инҷа? Общем подвох дар чие ки сайти основной нестад. Допустим мегирем проекти суи, вақте ки меброяд IDO-да копируют мекунанд проекти суира, сразу мисол мошенникҳо 100% як хел ҳардиш, мисол isui.com, ягон sui нақта ягон shlef.com, мисол фақат тарак разница дорад. Мисол новичок хит намекунад ин чиза. Даже бисёри профессионалон хит намекунад. Медроянд вақте ки шумо медроед кошелека пайваст мекунед, чикор мекунад, сразу суми шуморо мегиранд. Барои ҳам қадар ҳаракат кунед ки шумо кошелеки чистатона пайваст кунед ва дар ҳамон иштирок кунед, чтобы ки рискатон кам шавад.
ва дигар чизе ки часто фреб мекунанд и ба ҳар хел ссилкҳое ки дар телеграм шуморо роӣ мекунанд ба ссилкаҳо надурен ягон вақт надурен любой ссилка мисол группаҳода ссилка мепартоен ки фалон ссилка бидурен мисол фалон кор кунен ёки ё бисёри вақт мошенникҳо метавонанд амхи ссилкаҳое ки дар медурен ягон сайда ссилкаш мондагӣ бидурен мисол сум кор мекунед вақти ссилка дар шумо медурен бародаро ё метавонанд ки мошенникҳо бошанд барои хадар бародаро ягон вақт ба ссилка ягон ссилкаҳои любой ссилкае ки даже шиносотон рӯй мекунад любой кас рӯй мекунад надурен метавонанд ки шиносои шуморо взлом кардагӣ бошанд вақти ки шумо медурен ба ссилкаҳо сумотон истеъмол мекунанд также дар душанбе сити ҳам метавонанд хеле схемаи мошенникӣ боша картои туркистонда так что ягон вақт ба ссилкаҳо надуроен. Дигар чизаш и защитай паролотон чизе ки важное ки да ҳаматон дар кора нигоҳ кунед бародаро вақте ки шумо парол мемонед пароло именно сет фразое ки дар мисол кошелокҳои халони кошелокотон ё гагач кошелокотон тачне мемонед ёки Binance кодошонро менависонед ҳаракат кунед ки ягон вақт аз наметкаи телефон ёки дар мисол скриншот карда дар телефонатон сурат намонед барои чи любое время шумо телефонатонро метавонед гум кунед метавонанд бидазанд метавонанд взлом кунанд телефонатонро ва одаме ки сет фразаи шуморо дорад любой намуд метавонад ки бидуяд сумои шуморо бигирад асоси пароли шумо ҳамун сет фразае и представед кунед ки шумо сейф доред ключи сейфтонро бидем дар драи телефонтон мондагӣ мисол як касе мегира сразу ключро мегира всё доступ автоматически ҳамаи сумои шуморо доступ пайдо мекунад так что сами лучший вариантш метавонад ки қоғаза бинависед ёки онҷода ҷои надёжни дамонедш ёки дигар роҳиш метавонад ки флешкартада запис кунед то есть ҳамон файла партоен ва офлайнш кунем мисол компютер бикардаш то назани мисол ман метавонам ҳечка ягон корш карда в общем и бад нашоти чӣ мегӯям защитай паролотона так что хушро хранид кунед баъдан як чизи дигар паролтона ҳама вақт биржо Bybit Binance аутентификатсия кунед ба номери телефон монед также электронни почта чтобы защиташ бақувват бошад як чизи дигарш и взломай схемаи мошенникӣ метавонанд ки сайтҳои шуморо взлом кунанд ила мо аллакай гуфта гузаштем кадом ҳолатона метавонанд взлом кунанд ҳолате ки шуморо аллакай даниётона доранд паролтона доранд ёки лични ссилкаҳоро итон мекунанд ба ссилкаҳо медуред автоматически паролҳои шумо дар одамо сохранӣ мешавад медуранд метавонанд ки клиптаи шуморо любой хел бидизданд так что ҳаракат кунед дар ҳар хел сайтон надороен ҳар хел ссилкаҳо қати надороен паролотона отдельно хранид кунед чтобы ки защитаи шумо бақувват бошад ва дар охир и чизи ҳама популярне ки даже мара хидмат ду бор фреб кардагиам ба опитом и схемо бигем ки схеморо нав кардастан обновление шидасте хеле профессионални схема кардагиам часто шуморо ғалтидагиан дар митсо бисёри бачаҳои группарам и фреба ғалтидагиан мара навистагиан мақсад и схемаи сами бигем популярнишона и телеграм каналҳоа яъне ки чӣ хел допустим я телеграмда реклама мекунам ки мисол телеграми мисол даве шумо чанд қад тамошош мекунед мисол сигнал пигнал метиҳад хай одаи боварӣ окей яке реклама мекунад аз сайтига ки шумо вақте ки медуред ҳамун сайта подписатсия мекунед аввал сигналтон метиҳад мисол хо сигналош боварӣ мезгарам чоткай баъдан чӣ кор мекунам заклити группаи сигналҳои хича мекунам вақте ки шумо мехаред шуморо чӣ кор мекунанд кидад мекунанд надорад заклити группа просто мақсадаш мошенникия ҳамин намуди схема даим роҳш вақте ки шумо сигналро харидестед то есть сигнал додестед сигналро истифода будестед нормалия ёки ҳамон монета баъдан савид метиҳад мисол эфир мекунам мебиниш вобшум нишон метиҳад чуна даже вақте ки медуред шумо мега ки мо фалон монета харидем пешаи пампш яъне памп яъне болоравида мега сразу мепарам мисол мо харидем $1000 $10,000 кор кардем ака нигоҳ кунед бародар вақте ки ҳам мегӯям мега ки намо мисоли қакор ки нашу мисол меоран ҳама тарафа бисёриё бовар мекунем бародаро мисол эрониёрам бисёр схемаро истифода мебаранд фалон монета бахар фалон монета ягон одам дар хотиртон бигиред ки постоянно наметавонам мисол пешгӯӣ карда дампора мисол то есть пампора ки монета постоянно мепарад дурӯғай просто мо команда дорем мои халем мухалем мадам мегӯм ку даро ҳушқати фреб кардагиан дажами чида акхайма медонистим барем хама суми кам вложить кардаги бадам мисол ма $50 ман минимальни сумда мисол чӣ мекардам медромадам барои ки мефаҳмидем ки то есть риск ҳаста лакин нигоҳ ба чӣ хел мешава вақте ки мегӯям амихалай я бор ячи мезгара ҳо ма хай наблюдат кардам дидем ки хай вобшум нормальни гӯё сумку кан дим бора вақте ки ам чиза запускат кардам ман дромадам одаморо навистам ҳамун шогирдошо навистам ки чӣ хелай оказывается одамое ки комментариш мемонанд ҳавоёшам хичонанд мақсад просто мошенникҳо хичонанд
комментарий мемона ҳо мо нормально кор ками суса. Баъдан вақте ки шумо участвуй мекунем через биржаҳои PancakeSwap ёки Web3 вебсайт Binance Bybit хати ёки MetaMask Trust Wallet ҳам ёхати мегӯяд фалон монета бигирем. Монета шумо вақте ки мегӯям мепаралем монета дам қапас медонем шумо мехарен ссилкаро мегирем медонем дар Web3 қати мехаред ёки PancakeSwap дига биржаҳо қати мехаред. Баъдан чӣ кор мекунанд? Шумо вақте монета харидем ин монет нестай ин ақчонсоз кардаган мондаган барои фейк. Шумо вақте мехаред дига ро фурӯхта наметавонед барда. Фаҳмидед? Просто харидем всё фурӯхташ наметавонед. Якум рӯж дим рӯж ки вақте ки мекунанд мисол кодгузоришам мекунанд ки фақат як бор шумо фурӯхта метавонед. Мисол барои проба мега ки набудро мисол папробит ки мақсад монета 100% фурӯхта мешава. Мисол одамои боли опытнира фреб мекунанд. Мисол мо чӣ хеле бовар мекунем медоем то есть якум бор суми кам қати мехарем мебинем ки мешава. Баъдан дембора медоем мисол $100 қати гирифтем дидем агар нафурӯхтамаш нормально дембора медоем наметавонем фурӯхта. Барои чӣ? Барои кодгузорӣ барнома мехелем ки як бор шумо метавонед фурӯхта. Барои мисол боварӣ кардантон тамо монета дембора наметавонед фурӯхта. Ва нигоҳ кунед вақте ки мегирем шумо ӯ блогер чӣ кор мекунад мега ки нафурӯшед жракнед мебинед ки чо бовар рафтестам мисол монет хесесте. Барои чӣ монет мехезад? Барои ки вай харидестам свечо рафтесте бо поён намефурӯяд. Барои чӣ? Барои ки ҳеҷ каро фурӯхта наметавонад. Монет фақат хесесте. Ами як вақтам хем свечои сад худа баъд хес мисол 50 100% 500% мисол $100 монди 500 600 $1000 шид хест бо медоям мега ки нафурӯшед бародаро нафурӯшед ки ай пеше мисол нама бо $10,000 дига дахтам харидимаш медоям шуморо бихарем. Баъд чӣ кор мекунем? Мисол диди ки хестеста бисёриҳо бо медоям мисол $50-100 харидиям медоям дофта $1000 дига мехарам. Қарз мекунам мехарам ва вақте ки мехарам уже 10 рӯз паси он проект мебинӣ ки полни чишид дам шид дига ягон кас фурӯхташ наметавонад. Яъне ки монет фейкуяй одамо хучон машиникам вақте ки менависичон дига ҷавоб наметиҳам блокот мекунам мере дал чӣ бо хе дига фриб кардан мегирам. Так что ин роҳ сами популярнише сами роҳи аста ки часто использовать мекунам фреб мекунам бисёр одаморо мара мегӯям ки лично дебутхона фреб кардагам. Так что постоянно обновид мекунам схемошона. Эҳтиёт кунем чӣ саволое мешава метавонем ки дар группаҳо персенти чӣ дема бо персент мисол чтобы ки машиники аст неста бо мо мебинем мисол бо агар ки ягон чиша бифаҳмем ёрдам мекунем. Так что истифода барои бародари схемора пешави ки кор мекунем дар криптовалюта обязательно видеоро поделиться кунем мисол дигаро ки бибинам бифаҳмам бидонанд чтобы ки дар схемаи машиники нағалтанд. В общем дар чӣ курса мезгарем чӣ саволое ки мешава чӣ чизое ки пайдо мешава ай пеш чизои непонятне метавонед ки бипурсед.